ассалому алайкум дӯстони азиз. пеш аз навора сар кардан ба шумо канали як апаҷона як бонуи тоҷики хидмона ки номи каналшон сладки уголок ном дорад тавсия метиём. беҳтарин каналай, беҳтарин пухтупазҳоро доранд. аз пухтупазҳояшон маълумай ки беҳад бонуи пурҳунарам. ҳамаи пухтупазҳояшонро бо тамоми нозикиҳояш фаҳмондагианд, нишон додагианд. апау хоҳарони азиз, биен ҳама каса апамона дастгирӣ мекунем. дастгирии шумо и пешравии канали мо мебошад. силкаи канали апаҷона дар якум комментария закрепид мекунам, то ки шумо ҳаматон обуна шавен, апаҷона дастгирӣ кунен. аз обуна шидантон пушаймон намешавен. апау хоҳарони азиз, ҳатман аз номи канали мо салом расонен ва обуна шиданро фаромӯш накунен. дӯстони азиз, боз як бори дигар ассалому алайкум дӯстони азиз. умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансеҳат ҳастед. ҳамаи шуморо ба канал мо хушомадид мегӯям. нури дида тоҷи сар. имрӯз мехоҳам қадди шумо якҷоя як намуд самбуса тайёр кунем. самбусаи бео. дӯстони азиз, барои рецепти хамири мо чӣ дар кор аст? барои рецепти мо 4 дона сафеди тухм 4 дона сафеди тухма мегирем, айзардиш ҷидду мекунем ва дар инҷа боша бояд як пачка маска бидозем. ман ки як пачка надоштум, камтарша хурдагӣ будем, ҳавая об кардам ва дар инҷа бошад якта сметанаи майда ҳак дар корай. ана шавҳарма майдаша гуфтум якбора калонша овардиям, хай нимша дохтам. ҳамаша омехта мекунем. ам хел хушрӯ. баъде ки ҳамаро аралаш мекунем, орд медозем. дӯстони азиз, баъд хушрӯ омехта мекунем. орд чанд грамм будагиша нагуфтам, барое ки ана наглаз нигоҳ мекунем. ҳамхе хамир мешӯрем. беҳад хамири бомазза мешавад. дӯстони азиз, нисбате ки мо об медохтем, хамир мекардем, ин самбуса маззаш тамоман дигархел аст. апаҷоно ва хоҳарҷонои азиз, аз ҳаматон миннатдорам ки мара дастгирӣ мекунед. то ҳамин рӯза дастгирӣ карда истодаем. бениҳоят хурсандам. ана дастгирии шумо пешравии канали мо аст. дӯстон, бо дастгирии шумо то ҳамин рӯза расидем. дӯстони азиз, апау хоҳарои меҳрубон, аз ҳамаи шумо миннатдорам. беҳтарин комментарияҳо менависен. аз комментарияҳотон беҳад хурсандам. раҳмат ки моро дастгирӣ карда истодаем. ҳатман ба ҳамин рецепти ман як бор тайёр кунен. апау хоҳарои азиз, пушаймон намешен. дар инҷа боша хамири манам тайёр шид. ҳозир хамира ман дар стреч мепечонам. 20-25 минут дар холодильник мемонам ва фаршоша тайёр мекунем. баъд шурӯъ мекунем ба пухтани самбусаҳомон. маҳсулоте ки ман дар даруни хамир дохтам, ҳамаи мо бонувон дар хонамон дорем. ҳатман ба наздикони худтон тайёр кунен, пушаймон намешавен. дар инҷа боша камтарак зира, чорни молоти перец ва намак дохтам. ҳамаро ҳозирам хеле хушрӯ аралаш мекунем, то хамири мо дам гирифтана иам сочни шида тайёр мешавад.
даиҷа бошад хамири ман тайёр шид. Ҳамарам хеле зволача канда истам. Зволачаҳои ман калон майда шида истай. ҳози висиам мегирам. баъд бо виси ҳамаша 35 граммӣ карда тайёр мекунам. баъд зволача гирифта мемонам. камтарак дам мегирам. баъд шурӯъ мекунем ба оро додани самбусаҳо. ай рӯи видеои ман фаҳмидем ки гап дар бораи чӣ меравад. Барои ҳамин мехоҳам ҳози қатъи шумо камтарак суҳбат кунам, маслиҳат гирам. ку шумо духтаро апау хоҳарои азиз ба ман чӣ маслиҳат метиҳед? ман як духтара қатъишиносам. ӯ духтар мада беҳад маҳқулай, ҳамчун хоҳар беҳад ҳурматш мекунам. духтаре ки ман дар шумо ҳозир нақл карда истам шавҳар надорад, кӯдакам надорад. Намедонам барои чӣ боша. ҳамин қадилам месӯзад дар ҳамон ки баъд ина шавҳарам ай кор омаданд. ба шавҳарам гуфтам як чӣ гуфтаниям, чӣ мегӯй, чӣ маслиҳатам метиҳӣ? ба ман гуфтам ки мардак хаям хеле як духтарак ҳастай, беҳад духтари хушрӯ. ана гуфти ҳамин гапо ки хинчамиён харобакай. ана намегириш зани дуюм кунӣ. ҳама каса як хона зиндагӣ мекунем. аввал шавҳари ман ҳамин гапои мара шӯхӣ фаҳмиданд, лекин ман шӯхӣ накарда истам. ман шавҳарама гуфтам ама хеле мада як хоҳар маҳқулай. намедонам ҳамин фикр дар сарам чанд рӯзай то мехӯра мегӯм ҳавай қатъи ҳама каса якҷоя зиндагӣ кунем. не ки хай ман одами чӣ хел бадрашкам, бо намедонам ҳамин фикрро дар сарам чӣ хел омада истай. не ки мегӯм ки ҳамин агар мисол хай шавҳарам зани дуюмам бигира якҷоя зиндагӣ кунема, ҳамин қаки якҷоя хона кунанда ҳамин хеле кору бори хонаи мара карда бигарда. ана ман хеле фикр карда мекардам хеле бигем ки ранги ина мисол хоҳарам як шаб қатъи иш, як шаб қатъи уш. Не хеле наметавонам ба фикрам. даиҷа боша ина зволачаҳои ман тайёр шид. даиҷа роз мекунем. ана хеле самбусачаҳоро ман якум бор карда истам. ҳоли бо як хоҳари дига ҳастам, мара тамошо мекунам. фақат менависе ки апа ҳамаи чиро шумо якум бор мекунед. ман ин хамири самбусара чанд солай медонам. инаи хеле самбусаҳоро рости гап якум бор карда истам. ай ҳамин бонуҳои тоҷики хидмон ёд гирифтам. гуфтам ку як борам хеле кунам чӣ хел меомада бошад. самбусаи ина гирдакшам кардам, мисол дар сиха гузарондам. ана ба дигарешам кардам. не ки ҳамин ранге ки мебофем ку ҳамин хелиша ёд нагирифтам. чанд бор ҳаракат кардам дар миҷа. хай камера дар нева ҳам хел кардам, ёд нагирифтам. чӣ хеле ай шумо духтаро дига хеле фасон меояд. ай ман бофтагӣ муқа хушрӯ наёмад. барои ҳамин ин хамир асосан барои ҳамон самбуса беҳад хушрӯай. ҳамин домое ки мо калон шидагием, ҳамаи ҳамсояҳомон беҳтарин зананд, беҳтарин ҳамсояҳо. ана ҳамсояҳои мо ҳамамон ҳамхитифоқем. мисол як кас маърака мекунад ё ягон мисол ҷаноза меша, ҳама ҷамъ мешавад сарҷамъ, ҳам хурсандида ҳам хафагида. мисол ай хешу таборда ҳамин ҳамсояҳо мода қарибай. ҳамсоямон меомаданд дар тӯёмон хизмат мекарданд. ана ҳамунҷа дар ай ҳамсоямон ёд гирифтагӣ будам. ана хай видеои мара тамошо намекунанд, набошад хай салом мегуфтам. ана ҳавай занакмон арӯсак келинчакмон пухтагӣ буданд. беҳад самбусаи фасон ва ё ҳамиқа ки бофтагӣ буданд. ман бофтагӣ натонистам, ҳам хелиҳо кардам. ин рецепти навистагӣ марам 10 сол шидааст. барои киттии хоҳармам 10 сол шид. 10 сол пеш навистагӣ будам то ҳозира истодай. беҳад хамири хеле бамаззаҳай ҳатман тайёр кунед.
баъд шавҳар ман 3 бор ҳамин савола додам. ҳамин дар як рӯз. Аввал намедонам шавҳарам шӯхӣ мефаҳмам. Бо аввал хелеам серьёзне истодай амқа ҷангм карда дода ки мега аввал ман ҳамин зану гудаки худман нигоҳубин кунам. Ман мега ҳамиш да шигр мекунам. Мада мега зани дуюм дар кор нестай. Ман мега чӣ фикр даём и дар чӣ фикрай мега. Мега ки ман як худам аввал ҳамин фарзандакома мега айдарои мардум ҷамъгир кунам. 3 сол шид ман надидам. Ман дар чӣ фикрам занакта ай бекорира мега чӣ фикр карда шидаӣ. Хай рости гап хела ҷангам кард, розӣ нашид. Мега мада зани дуюм дар кор нест. Вақте ки зани дуюм мегирӣ ки ҳамаи шароитат боша, мега ҳоли ман хона надорам, дар надорам, кӯдаком дар дарои мардумай мега. Мада бои чим чӣ гуфта истаям қа ҷангам кард, настроенияш гурехт. Шавҳарам мега ки ҳоли мега тура мурча нагазидай. Ана мисол мега ман занакота як лайки холиам мемонам, агаре мега намешиносам, ай пушти ҳамин лайкмонӣ ман ҷанг мекунӣ. Мона ки мега боз занаки бегонара дар хона биёрива. Ман мисол дар дигар комната қачи вай хоб кунам, ту то саҳара хобот мебурда боша. Мега ҳардумона ай оина мегирӣ мепартой. Ина мондагӣ шашликорам хелӣ кардам. Бози ишам мемонем, ишам мепаза. Даиҷа боша хом шӯрбо кардам. Дӯстони азиз, барои бегаҳмона беҳад хом шӯрбои бамазза омад. Бовар кунед, гӯштош ай устухон ҷудо шидай, ҳамин қадр ҷӯшондам майда майда. Аёдам буромадай, хела ҷӯшидай, овош кам шидай. Ина даиҷа боша, дӯстони азиз. Мо хӯроки шом мехӯрем. Самбусаҳоро пухтам гирифтам. Ана 3 тай мондагишам хеле секунҷак кардам. Касоне ки хурда иста бошанд, шумо дар иштиҳои таом, модаам ҳамчунин. Дӯстони азиз, то наворҳои оянда Аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад.